ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Озир ма аз Корвон, аз тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, чорум риад якчанд безрукавкаву палтучара ба навор гирифтагим. Анавай великани кожаный 250 сомонай. Анаи палтучо 370 сомонӣ, размерои калон доранд. Марҳамат, агар дар кор бошад нависед, нимостинаян. баъд ҳаст инчунин анамихе палтучо кардиган буре дарӯзак 180 сомон. дар қисми боло бошад ҳар намуд жимпиро аст, туркиян 250 сомон, 200 сомон. бо безрукавка даруҷа буд 180 сомон буд. иҷада бо 250 сомонӣ анами намуд жимпирои калони занона, балшимерко, тоза туркӣ. Дӯстони азиз, бисёр вақт менависанд ки жимпирои туркиро нишон диҳед. ина марҳамат бинед, қадошон инаи 1 метр 20 сантиметра, дигарош бо 1 метриян, дарозан, размерошонам калонанд. баъд бофти инора дӯстони азиз мебинӣ аз наздик, хеле сахтакай. мисол чӣ нестай, мулоим нестай ки дарав безеб шава. сифатшон нағзай. иҷа кардигано 350, инаи оранҷевиш 400 сомон, балшимеркаян, анав дигариш бошад 450 сомон. ҳаст инчунин дар иҷа халату дигар намуд ҳиҷобот 350 сомонӣ, 400 сомонӣ. бо иҷада якчанд кардигани дигар астай. инуша мехоҳам барои шумо нархоша фаҳмонам. ино сиёҳ аднатони аз 250 то 300 сомонай нархошон. инаи қисми болоша бинед, бо чӣ хел фасонай 350 сом. остинош хеле гипюр дора. дар иҷа курткачои бе остини туркӣ, тоза туркӣ, балшимерка 550 сомон. 180 сомонаш ҳастай, дим сорт, мисол бори Узбекистон агар дар кор бошад 180 сомонаям ҳастай барои занҳо. анами намудо нависед, доставка дорем, доставкаи мо ба Русияй. хулас беҳтарин жимпиро барои занҳо. анаминоям ҳамаш туркиян. бисёртар дуконе ки ма ба навор гирифтагим, бисёртар ами жимпирошон барои занҳои мисол калонсол, барои занҳои мисол ки анами намуд жимпирои калон хоста будан, нависта будан ки